салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Рӯзи ҳамаги иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако навори имрӯзас анами намуд ба рашкои серсанги дизайни 180 сомона. Бори новинка. Саксми? Духтарако бозам кали новинка. Охи вай чанди меалтан омади? Аз бисме ҳисоб кунам. Ина духтаро бозам як расветкаи фасони бабочка. Малинатсиёдази беҳад модаштаги духтаро бисёр мегирам. Ҳамаш 180 сомони духтаро навори имрӯза. Духтаро бо як гли дигар. туфат кофе намехӯрдӣ? Навин нусхаи комбахт гирифтаги. духтарако боз як гли фасони дигар айнда таранг дорем. нусхаи комбахт меги материали 1000 сомонаи боварка. духтаро бозам як ранги фасони дигар. ам пули арендара дода буд ба? духтаро бо як ранги хушрӯ. Муҳаммад